салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали диққат. хабаргузории Ҷиндопресс хабар медиҳад ки Абдулло Абдулло баъди гуфтушуниди бебарор бо Ашраф Ғанӣ хостори барпо кардани райпурсӣ яъне интихобот барои ҳамроҳ кардани вилоятҳои тоҷикнишини шимоли Афғонистон ба Тоҷикистон шудааст. ӯ махсус қайд кард ки мо солҳост дар ин маврид бо шахси аввали Тоҷикистон ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон гуфтушунӣ дорем. ба қавли Абдулло Абдулло бояд қисматҳои ҳаммарзи тоҷикнишини Афғонистон бо вилоятҳои ҳаммарзи худ шомил шаванд. Масалан, Бадахшони Афғонистон бояд бо Бадахшони Тоҷикистон, Қундузу Таҳор ва Бағлон ба вилояти Хатлон, Мазори Шарифу Самангон ҳамчунин вилояти нав бо номи Балх ба Тоҷикистон ҳамроҳ карда шаванд. ӯ ният дорад ки ин пешниҳоди худро ба Луи Ҷерга, ҷаласаи доимамалкунандаи ақвому қабоили Афғонистон пешниҳод намояд. тавре Ҷиндопресс иттилоъ додааст, то ҳол вокуниши мақомоти расмии ин кишвар ба ин пешниҳод маълум нест. вале агар дар оянда дар ҳолати қабул шудани ин пешниҳод ва гузаронидани интихобот барои дохил шудан ба ҳайати Тоҷикистон ва бо комёбӣ анҷом ёфтани ин интихобот, мувофиқи оморҳо, ҳудуди Тоҷикистон ба масоҳати 113 000 километри квадратӣ зиёд шуда, аҳолии он бошад зиёда аз 15 миллионро дар бар хоҳад гирифт. ба қайдгирии аҳолӣ дар Афғонистон охирон маротиба соли 2012 баргузор шуда буд. амалишавии ин пешниҳоди Абдулло Абдулло дар назар хеле душвор ва имконнопазир менамояд. бархе аз таҳлилгарон баронанд ки худи ҷумҳурии Тоҷикистон барои ин амал аз ҷиҳати иқтисодӣ ҳоло омода нест. бояд қайд кард ки Абдулло Абдулло то моҳи марти ҳамин сол сарвазири Афғонистон буд.